дар шаҳри бостонии Панҷакент иди байналмилалии Наврӯз бо шукӯҳу ҷалоли хоса оину суннатҳои ин ҷашнвораи қадимаи тоҷикон таҷлил гардид. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Академияи Миллии илмҳои ҷумҳурӣ Қобилҷон Хушвақтзода, муовини раиси вилояти Суғд Зайнура Азимӣ ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар пойгоҳи бостоншиносии Саразм аз намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти кишоварзӣ, дастурхонҳои наврӯзии ташкилоту корхонаҳо, ҷамоатҳои деҳот, маҳаллаҳои шаҳр ва барномаҳои фарҳангӣ шинос гардида, сокинону меҳмонони Панҷакенти бостониро бо ин ҷашни фархунда самимона табрик намуданд.
дар Коხи фарҳанги шаҳри Панҷакент ҷамъомади тантанавӣ ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз бо иштироки намояндаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Академияи Миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон Хушвақтзода Қобилҷон, намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, муовини раиси вилояти Суғд Зайнура Азимӣ ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода баргузор гардид. намояндаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон вилояти Суғд ва раиси шаҳри Панҷакент кулли сокинони шаҳру деҳоти Панҷакентро бо иди байналмилалии Наврӯз самимона табрик намуданд. баҳри иштирокчиён барномаи рангини фарҳангии ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳри Панҷакент пешкаш гардид. ҳамчунин дар ин чорабинии фарҳангӣ ҳунарманди халқии Тоҷикистон Афзал Шоҳшодиев низ бо сурудҳои дилнишин таби иштирокчиёнро болида гардонид. وطنت باش که جان در بدنی از این وطنی بدان که سالی وطنی از این وطنی بدان که سالی وطنی ҷашни байналмилалии Наврӯз дар шаҳру деҳоти Панҷакенти Бостонӣ дар сатҳи баланди фарҳангӣ таҷлил гардид.